маъруф неъматови 45 сола сокини шаҳри турсунзода ният дошт барои ширкат дар тӯи арӯсии хоҳараш ба узбекистон сафар кунад. баъди чанд соати интизорӣ аз марзи тоҷикистон бо узбекистон дар гузаргоҳи пахтаобод ноумед аз роҳаш баргашт. акнун тӯи хоҳарам ки дар ӯзбекистон барпо мешавад ва мо ҳам интизораш будем бидуни мо мегузарад, вале дастур аст ва мо бояд онро иҷро кунем. мисли маъруф дар гузаргоҳи пахтаобод воқеъ дар шаҳри турсунзода рӯзи 16 март даҳҳо шаҳрванди тоҷикистону узбекистон аз ду тараф аз имкони сафар ба кишварҳои ҳамдигар маҳрум шуданд. ба далели ошкор шудани мавридҳои гирифторӣ ба бемории коронавирус, мақомоти узбекистон марзҳояш бо кишварҳои минтақа аз ҷумла бо тоҷикистонро баст. мақомоти ин кишвар рӯзи 15 март нахустин ҳолати гирифтор шудани шаҳрвандони ин кишварро ба вируси хатарноки COVID-19 тасдиқ карданд ва шумори гирифторони ин вирус рӯзи душанбе ба 6 нафар расид. дар пай мақомоти узбекистон тадобир ҷиҳати ҷилавгирӣ аз густариши коронавирусро шадид кард. зоя шаҳрванди Молдовия ки дар тоҷикистон кору зиндагӣ дорад, бо хонаводааш барои тамдиди муҳлати иқомат бояд марзро убур мекард, аммо ба ӯ ин иҷозаро надоданд. мо интизор мешавем акнун. меравем аз мақомот мепурсем ки масъалаи муҳлати иқомати мо чӣ мешавад ва мо бояд чӣ кор кунем. ба шаҳрвандони аз ӯзбекистон баргашта марзбонон гуфтанд ки ин муқаррарот дасти кам барои 20 рӯз ҷорӣ шудааст. гулнора қузиева шаҳрванди тоҷикистон ки аз ӯзбекистон баргашт гуфт барои бозгашт ба ватан ҳеҷ мушкиле надошт. инҷа ба вай шавад, ҳаминҷа зиндагӣ бошад, одами тоҷикистона гузашта иста, фуқарои ӯзбекистона намонда иста. ӯзбекистон кишвари дуввуми осиёи марказӣ аст ки дар қаламрави он вируси хатарнокро сабт кардаанд. мақомоти ин кишвар эълон кард ки аз рӯзи душанбе иртиботи ҳавоӣ ва заминӣ бо кишварҳои дигар ва вуруди хориҷиҳо ба ӯзбекистон манъ карда мешавад. парвози ҳавопаймоҳо миёни тоҷикистону ӯзбекистон аз рӯзи 16 март ба муддати 2 ҳафта қатъ шудааст.